салом дӯстон азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. вақтҳои охир дар YouTube конкурсу розыгришу ҳамхел чизо хело популярно шудааст. имрӯз як ду таашро шармандаашро мебурем ки аз онҳо на бӯи пул меояду на аз онҳо пул гирифтаам метавонед. пешакӣ хоҳиш мекунам ки боз хафа нашавед он бачаҳое ки ҳоло конкурс карда истодаед. ман муқобили ягон блогер видео карданӣ нестам. чӣ хеле маро мешиносед, ман ҳамеша кӯшиш мекунам ки муқобили он ҳаромхӯрии интернетии мошеннико аввалин шуда мардумро огаҳ созам, то аз ҳамин гуна феребҳои интернетӣ эмин бошанд. мақсади ман дар ин видео ҳамин аст. дар ҳақиқат ҳоло як конкурсро шармандагиашро мебурем ва исбот мекунем, сирриҳои он конкурсро фош мекунем ки аз онҳо мардум ягон сум намегиранд ва ин конкурс дурӯғ аст. миқдори зиёди муҳоҷирони тоҷик маҳз аз ҳамин конкурс фиреб хӯрданд ва ягон сум ба дастам наоварданд ва аз ман хоҳиш карданд, илтимос карданд то ман дигаронро огоҳ кунам. рости гап, ман як чизро хуб нафаҳмидам. вақтҳои охир баъзеҳо мегӯянд конкурс, баъзеҳо розыгриш мегӯянд. ман конкурсро то ин вақт тамоман дигар хел мефаҳмидам. ака ҳабиб, вақтҳои мактабхонӣ моро мисол ба ягон ҷо мебурданд конкурс, мо дар он ҷо донишу малакаи худро нишон медиҳем, масалан якум, дуюм, сеюм ҷоро мегирифтему, ба мо ягон ҷой, ягон падарка медоданд дар ҷои гирифтанамон ва ҳаминро конкурс мегуфтанд. ҳозир намедонам медоред пул медиҳед конкурс иштирок мекунед. бале, ино мафҳумошона камтар як ҷои алиш кардаги ҳастанд. конкурсҳои интернетӣ ҳам ҳаст ки дар он ҷо ба баъзе саволҳо ҷавоб дода баъдан нафароне ки лайоқатманд ҳастанд онҳо мегиранд ҷойҳои хубро. ин чизҳое ки бачаҳои мо кардастанд ҳамаш розыгриша, лотарея ино ҳамаш. бале, дуруст қайд кардед. вақтҳои охир калимаи конкурсро он қадар тағйир доданд ки бо розыгриш, яъне бо лотарея қариб ки маъноашро як кардааст. конкурс мегӯяд, лотарея мегӯяд, ҳама як мефаҳманд. чӣ мешавад ака ҳабиб, ба гуфти бародару худоам як конкурсча гузаронем? мешавад чӣ фақат албатта ки бепул бошад. не, бале, манам ҳаминро дар назар дорам. бепул. баъд чӣ тӯҳфа ба бачаҳо мемонем, чӣ метиҳем ба онҳо? масалан намедонам, агар ягон телефон мунем, бояд мо ягон савол ҷавоб кунему, баъд ба як кас диҳем. шояд ки телефон як кас мегирад ки ягон Samsung S10, намедонам, ягон айфони қимат дорад ки барои лозимам намешавад. хай биёед на повербанк мемонем, 10 повербанк, як кас не бигзор 10 кас бурд кунад. чӣ гуфтед? беҳтарин. шартош чӣ хел мешавад? шартҳои чӣ? ба канал подписатсия мекунад. касе ки мехоҳад ки повербанк бурд кунад, дар комментария мемисад ман иштирок мекунам, ё ин ки иштирок дорам. бояд ки мо донем ки дар ҳақиқат ҳамин чизро мехоҳад. ин повербанк 10000 мАч 20 заряд поддерживать мекунад, оригиналӣ. касе бовар дорам ки айфон дорад, самсунгои қимат дорад, самсунгои арзон дорад, ягон модели дигар дорад, ба ҳаман повербанк дар кор лозим мешавад. повербанки оригинал аст. хуб дӯстони азиз, касе ки мехоҳад ки бурд кунад як повербанк, дар таги ҳамин комментария нависад ман иштирок кунам ба ҳамин монанд. шарти бозӣ ҳамин аст ки касоне ки ягон комментария дигар нест, ки масалан ака мебори сурашно номерота нависед, ё ин ки ягон телефон дар кор, шояд ягон нархи телефон пурсид, мо тариқи сайти катализатор инро муайян мекунем. агар рафту комментария ӯ барои дигар, инро ба назар намегирем. танҳо он комментарие ки яъне дар ҳақиқат мехоҳанд, яъне мафҳуме дорад ки ба маъное ки яъне иштирок кардан мехоҳам. ва бозии охири моҳ баргузор мегардад. повербанкро ҳам чӣ хеле ки мо телефонҳоро равон мекунем ба тамоми территорияи Федератсияи Россия, масалан дар Москва тариқи курьер, ба дигар шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия тариқи почта равон мекунем. ҳамин тавр мисли телефонҳо равон мекунем. хоҳ шумо дар Ханты-Мансийск, дар Сахалин, дар Красноярск, намедонам дар кадом як кунҷи территорияи Россия бошед, метавонед ин повербанкро дастрас кунед. хай биёед мегузарем, гапро дароз намекунем, ба титу пора кардани як конкурсчаи дигар огоҳ мекунем ки то ин ки мардум фиреб нахӯранд. касоне ки ба Тоҷикистон бор равон карданианд, марҳамат ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, имрӯз дар ширкати роҳнамо як аксияи калони телефонӣ эълон мекунем. аз 15 декабри 2019 то 15 январи 2020 аксияи калони телефонҳо эълон шуд. Redmi Note 8 як книжни чихол падарка, дарунаш ба як нехел чихоли падарка дорад, як стекло, ҳамаш 12500 рубл месад. ҳам нархаш арзон шуд, ҳам як книжни чихол падарка. Note 8 Pro 64 гигабайташ 15400 рубл меистад. 128 гигабайташ бошад 16400 рубл меистад.
ACS 12900 рубл месяцад. Redmi 8 32 ГБ памят, 5000 мАч батарея, ҳамагӣ нархаш 9400 рубл месяцад. Redmi 8 64 ГБ бошад, 9900 рубл месяцад. Хеле ки мебинед заказҳо бе ҳамин аксия ҳам хело зиёд ҳастанд, мо ба ҳар ҳол дар ширкати мо аксияи калон эълон кардем, чунки қариб ки ҳар рӯз 100 нафар занг мезананд мегуфтанд ки мо аксияро иҷра дорем. Аз ҳамин сабаб мо аксияи калони телефонӣ эълон кардем. Рақамҳое ки мебинед, занг занед, заказ кунед, оператори мо ба шумо ҷавоб мегӯяд. Телефонҳо ба тамоми стансияи метрои Москва курьер мебарад, ба дигар шаҳру вилояту посёлкаи Федератсияи Россия бошад, тариқи почтаи Россия равона мегардад. Ҳатман занг занед. Как вы знаете, этот год для меня сложился очень удачным. Я пояс выиграл, также я этот пояс защитил. И все это время вы меня очень сильно поддерживали. Большое вам спасибо. И по этой причине я решил разыграть очень много разных призов. Самый главный приз будет вот эта машина. И победитель ее получит лично от меня в руки ключи. Все будет честно, все будет справедливо. Можете довериться. И большое спасибо. Чихеле дар видео дидем, дар ҳақиқат худи Ҳабиб мегӯяд оиди бурд кардани мошин ва дигар тӯҳфаҳо. Ин видеоро қариб ҳамаи истифодабароногони Instagram шояд мушоҳида кардаанд. Ҳатто як тексти зебое дар таги видео навишта шудааст, ки диққати одамро боз ҳам ба худ ҷалб мекунад. Дар нигоҳи аввал инҷо ягон чизи шубҳанок мушоҳида намешавад. қариб ки ҳамаи мо мухлиси Ҳабиб ҳастем ва ӯро эҳтиром мекунем ва ӯ боварӣ дорем. Аз ҳамин ҳисоб бисёре аз бачаҳои мо бо рӯи ин конкурс фиреб хӯрданд ва то ҳол ҳам баъзеашон фиреб мехӯранд, хусусан ҷавонон. Бояд қайд кард, ки инҷо Ҳабиб ягон алоқамандӣ надорад ва гунаҳгор ҳам нест. Камтар пас ҳамаашро мефаҳмонам. Пахш мекунем. Моро ба сайти саволу ҷавоб мегузаронад. Пройди опрос и получи приз. Всё будет честно. Пахш мекунем. Забрать деньги. Моро мегузаронад ба сайти саволҳо. Барои зиёдтар боварӣ кардан дар поён ҳатто маблағро аз куҷо ба даст оварданашро ҳам навишта шудааст. ҳатто махсус комментарио сохта гузоштаанд, ки одам аз фиреб будани он конкурс ягон шубҳа намекунад. Агар шумо фиреб хӯрда комментария нависед, зуд онро удалит мекунанд. Яке аз комментарияҳо: благодарю за акцию, буквально только что получила 76 500 рублей на карточку. Намедонам чӣ гуна ба служба поддержка муроҷиат кунам. қисми якуми маблағ 87420 рубл дар кашлоки электронӣ гузашт. бо қисми дигари маблағ чӣ мешуда бошад ҳайронам. Чунин комментариё одамонро боз ҳам маҷбур мекунад, ки то як бор санҷида бинанд. хуб дӯстон, ман ҳоло инро санҷида мебинам, лекин ба шумо тавсия намедиҳам. инҷо ному фамилияро менависам. Принят участие. Система саволҳоро аз спонсорҳо интихоб мекунад. каме интизор мешавем. результат мебарояд. табрик мегӯем. ба шумо 6 савол пешниҳод мешавад бо маблағи 116707 рубл. оғоз мекунем ба ҷавоб додани саволҳо. система 6 саволи оддӣ ба шумо пешниҳод мекунад. ба монанди кадом тамғаи автомобилро меписандед, кадом хушбӯиро дӯст медоред, кадом модели телефонро шумо зиёдтар мушоҳида кардед. ба ҳамин монанд саволҳои хело оддӣ. пас аз ҷавоб додани саволҳо, система дар ҳисоби шумо нишон медиҳад, ки шумо 116707 рубл бурд кардед. маблағи бурдкардаи шумо барои раунд кардан омода аст бо ҳисоби 116707 рубл. бо дидани ин маблағи калон, бисёриҳо аз хурсандӣ ба ҳамаи условияи конкурсҳо розианд. условияи конкурс барои ба даст овардани ин маблағи калон бояд аз ҳисоби шумо 290 рубл стонида шавад. гӯё 290 рубли шумо месупориду иҷозат медиҳед, ки онҳо маблағи шуморо гузаронанд. пас аз супоридани ин маблағ, тамом, на дигар маблағи худро бармегардониду, на он маблағи калонро мегиред. аксарият аз хурсандӣ дар чашмашон ин маблағи кам наметобад ва фикр мекунанд, ки ҳамаи ин ҳақиқат дорад. ин мошенникҳо медонанд, ки ба Ҳабиб бисёре аз одамон боварӣ доранд. аз ҳамин ҳисоб онҳо аз номи Ҳабиб истифода карда чунин сайт сохтанд ва хело маблағҳои калони одамонро ба даст оварданд. Ҳабиб Нурмагомедов низ дар яке аз ҷамъоватҳои дар шаҳри Москва чунин қайд кард. Инстаграм розыгрыш ваш, кто подмечается. Я думал, что об этом никто не знает. Но есть там розыгрыш. Мы готовим 1 числа декабря и опубликую это у себя в Инстаграме. Вы увидите. Будет много хороших призов. Я
аз ин ро бо эҳтиёт бошед ва фирефтаи чунин фиребҳо нашавед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. худро эҳтиёт кунед. хайр.